Ғалтидам. Ҳамунҷа акои чӯпон гуфта буданд, ки ҳамин барбабар рафтан гир, чақа нашав гузаштана. Ман ҳамин санг хез мекунам гуфтам, не ин санг, ба онҷа як санги дигар, инҷоя. Хез мекунам, бояд мегузаштам бия. Хез кардам ки пом хежи дурни об задам. Либос буругам миён поён шип шивар шуд. Миён поён ҳеҷи об пар. Пулом ҳам тар шуде. Сирка меазам. Эҳтиёт шавед. Ба ҳамин хотир мегӯм, ки моям кӯҳҳо мебуроем гуфта ҳар куҷо наравед. Ин ҷойҳо ҳоло барои ман каму тум ҳам бошад шинос аст. Ҳозир мерам инҷо хулоса хуш мекунам. Як ҷои дур бошад куҷо мере? Ҳамин ҷаҳои мегузаштагӣ ҳамин қадар қайне аст, ки да шоху да хору халида халида омда истодем. Немне рай гузарам, ана худтон бинед як бор. Ина бинед, аҳволе бинед. Ина рай гузар. Ина рай гузар. Ана реги як қадам ба пеш, ду қадам ба қафош, ана ҳамин рег. Ана ҳамин пайроҳача кади. Ҳамин теги ҳамин шахоба раҳи мошин бар ин тофтоз, намедонам. Ана ҳамин хорчаҳо дар дурундуруни ҳамино гузаштан зардоб шудам ба худо. Ха, худо ба шукр, майлаш. Майлаш. Ин ректи буромадан ба нар дар кор темболи тапшика кити. Ё бисмиллоҳ. Худо ба шукр ки роҳи мошин барасидам. Ба фикрам мошин раҳа ана ҳамин аст, ана акнун дили манам пурру дилатона пур доред. Он шахсое ки худатона барои мо дӯст мешуморед, дилатона пур доред, не ки то ҳамин ҷая ман манихе омадам охе. Так, манихе шағали як қадам ба пешу ду қадам оқиб медонедам худатон. Поинам дурни хорчаҳо азоб кашидам рости гап. Ман гарчанде ки даруни об задам, то миёнам ба худо об шуд, ман гуфтам рафтам да. Ҳамун санг гашта ба зӯр буромдам часпид. Гарчанде ки даруни об задам, гарчанде ки сахт хаста шудам, гарчанде ки 100 маротиба ғалтидам. Ҳамунҷа як дусуседа ҳама одамои гузаштагӣ медонанд, як ҷо шахи сиёҳ будааст дар лабе ки об. Беҳад гузаштанаш қаим буд барои ман, барое ки дар дастам асбоби наворбардорем буд. Инам ман камаш 10 000 сомон харидагӣ. Нони даҳанам аст, хавотирӣ. Бовар кунед, ҳамун шах ба зӯр гузаштам. Яъне рег агар 1000 метр қадам бошад, ман тахминан 3000 қадам мондам ғеҷида ғеҷида. Зеро ки мебуред меғеҷед, мебуред меғеҷед ҳам хеле. Мана раҳи мошин бар расидам, акнун дилам пур аст. Бовар кунед, гарчанде ки азоб кашидам, фикр мекунам ки ин навори ҳамин сафари мо ҳам ба дили якояки мардуми сарбаланди Рева ҷо мешавад. Моро ба фарзандиву бародариву дӯстиву қабул мекунедон. Ками моя ба ҷои мӯл бинед. Навороя интизор шавед, ки худо то хонаи дигар азоб намекашам. Намедонам, роҳ дароз аст, кӯтоҳ, набояд дигар азоб кашам. Шукри Парвардигор, бовар кунед, сал хавотирам будам ки хато омадам, дуруст омадам. Охи пайраҳаҳо Ҳамин қадар пайраҳа якташ боло, якташ поён, якташ боло, якташ поён гум мекунед, намедонед. Мебед хорча, дурнаш мегузаред, мехарошад дастуя. Бутун бовар кунед, мазем гурехт. Ба ҳар ҳол ман хурсанд ҳастам, ки барои ман тақдир кард, ки ҳамин ҷонибам навор кардам. Мана раи мошин баам расидам. Дар тӯйҳои маъракаҳои худ даъват кунед, чӣ хеле ки карда истодаед. Дар ҷашнвораҳои мактабӣ даъват кунед, биёем хизмат кунем. Ҳамон камакак нархе ки аз дигарҳо фарқ мекунад, хиҷолат нашавед. Бо дили пур бароварда додан гиред. Ман медонам нархи мо аз дигарҳо камакак қимат аст, зеро ки мо ҳамивае дар зиндагӣ истифода намебарем. Боз барои ана ҳамин гуна сафарҳо, боз барои ана ҳамин гуна кӯҳгардиҳо, боз барои ана ҳамин гуна табиатҳои биҳиштосои диёр, ҷойҳое ки бисёриҳо дидагӣ нестанду мехоҳанд дида бошанд, барои ғарибон намоиш медиҳем, барои мӯйсафедон, барои барҷомондагоне ки солҳои пешина ин роҳҳоро убур мекарданду айни замон убур кардан наметавонанд, имконият надоранд, нишон ки додем савоб аст. Ба ҳамин савобият шумо ҳам қӯшӣ мешавед. Ба ана ҳамин савобият шумо ҳам ҳатман ҳамроҳ ҳастед. Ба ҳамин хотир бехиҷолат 100 сомону 200 сомон агар аз дигар наворбардорҳо, аз дигар аксбардорҳо фарқ кардем, хиҷолат нашавед. Шумо барои мо диҳед, мо дар кӯҳҳо сарф мекунем, савоб аст. Ҳамин як умре ки дорем, бояд ки барои ҷамъият хизмат кунем. Рафтем, хай, акнун дигар азоб намекашем, хурсандӣ карда рафтан мегирем. Акои Аббос анаку куҷо ки дар ин раи ҳамвор хонану мо навор гирем, ба шумо тамошо кунед. Саломат бошед, хаста набошед. Ҳамунҷа як ҷӯ будааст, боло дида будам, агар лаблаби ҳамун ҷӯ меомдагем, ки дидед ман раи осонак дар поён будааст. Ман надидагем, ман ҳамтек меомдагем, лаблаби дарё рафта, унҷа раи мошин пайваст мешудагем, чанг мекардагем бирафтагем. Хайш гам не, ҳаминаш биям шукр, ҳаминаш биям шукр. از آن روزی که مردن را به چشمی خود عیان بینی، به چشمی پر خمارت آه بی حسرت را روان. اگر روحت کند پرواز بیاید جانبی خانه، سر در خدمت و زن در کناری دیگران بینی. بیوانی لحد شینی بالی خود میگیری، کفن پیچیده برگردن چمارو کشدمان بینی. چون شاکی در تختش هزاران باز پانا داشت، رویگر بر سری قبرش بار خام بینی. احمتی جامی سخاوت کن در این عالم، خود را در سخاوت در بیشتی جاویدان Назди овули наво мегузаштам, як кучук хирс борин. Фаҳмидам, ки кучук акои Мастибек будааст. Акои Мастибек худашон одами оромтабиати хубу кучукашон аха одам мефаҳмидагӣ будааст. Агар хез мекард, агар аз 100 ҷон як ҷон зинда намемонд, лах лах мекард. Дар калли сабил назад, ки вақте ҳама ғарра зада омаданаш навор кунам, камера дадастам, бо тарафи аввал камера доштаса будум, съёмка накардагӣ. Бине, талхето мекафад. Акои Мастибек беҳтарин инсон ҳастанд. Дар радифи акои Мастибек дар ронандаҳои деҳаи Реват, ки ба мардум хизмат мекунанд, салом мерасонам. Акои Раҳматшо, акои Сеид, акои Сино, акои Афроз, акои Амриддин, бовар кунед, беҳтарин инсонҳо ҳастанд. Шояд агар акои вай номашон чӣ буд, магазинчи, номашон чӣ буд, номашонро фаромӯш кардам. Ҳамон одам, бародари азиз Умарҷон, ҳам дар хизмати халқ ҳастанду бо баъзан баъзан чиз мефирсонем, бемалолак мегиранд. Худо аз таги мошинотон шамол гузарад. Бовар кунед, одам сахт монда мешавад. Ман имрӯзангӣ сафарам аз динангӣ як рӯз пас аст. Имрӯз 2 июл аст. Дирӯзангӣ аз Вема фаромадагиам 1 июл буд. Шаб дам гирифтам. Хоб, бовар кунед, сахт хаста шудам. Ҳамин подъём ам подъём и тик будааст, ки ба зӯр буромда истодам боло Қутени Мулло. Ҳозир мебуром, худо хоҳад. Баъд баъзан баъзан вақте ки одам хаста мешавад, вақте ки намихе сагҳо ҳамла мекунанд, вақте ки мушкилиҳо пешурӯ мебиёяд, баъд суханҳои баъзе инсонҳое, ки намефаҳманд, ҳамун вақт дар дил алам мекардааст. Бисёриҳо фикр мекунанд, ки мо аз ҳамин сайру гашт хеле хеле зиёд пулҳо ба даст меоварда бошем. Гуфта монам, ки айни ҳол ягон намуд даромад нест аз Ютуб. Пас аз 1 марти соли 2022, баъд аз оне ки дар ҳамун ҷанг сар шуд, ба ҳисобӣ ягон дирамам фоида нест. Ҳама хел барои суханҳои шумое, ки мо ваъда кардему, шумо дар ғарибӣ ҳастеду, барои суханҳои шумо шуда мо гашта истодаем. Бовар кунед, ин пай дар пай, пай дар пай, аз ин кӯҳ ба он кӯҳ, аз он кӯҳ ба ин кӯҳ баромадан одамо монда мекардааст. Намедонам, боз худо хоҳад, пагоҳ, пагоҳи 3 июл аст, аз Ӯзбекистон меҳмонҳо мебиёянд барои сайру гашт кардан дар дарёҳои Ҳафткӯлу Артуч. Шояд бо онҳо боз сайру гашт мебароям. Сахт хаста шудам, рости гап, сахти сахт монда шудам. Бовар кунед, чӣ хеле ки маззем гурехт гӯема мешавад. Барои ҳамин фикр накунед, ки мо ин қадар аз паси Ютуб пулҳои калон калон ба даст мебиёрем. Якчанд бародаре, ки барои пешрафти кори мо дар картаҳои мо пул гузарондагӣ ҳастанд, ман ҳоле дар охири сезон номбар ҳам карда мегузарам. Донашумур ҳастанд, баракат ёбанд. Худо хоҳад, бо дар тӯи фарзандонашон хизмат аз тани мо аст. Ба ҳар ҳол, бисёр мепурсанд, бисёр мепурсанд, баъд шӯхиомез муроҷиатам мекунанд, ки эй, ноношон дар рӯған, ин ҳалок шудам. Гуфтанҳо дурӯғ аст, кайф кайфи ҳаминҳо. Бовар кунед, ана ман ҳамин сол сахт азоб кашида истодам, сахти сахт ман азоб кашида истодам, ҳам аз ҷиҳати маблағ, ҳам аз ҷиҳати меҳнат, кори хоҷагӣ, мондагӣ дар ҳамин кӯҳи пуштаҳо, танҳо ба ҳамон хотире, ки дар комментарияҳо фалон деҳа равед гуфтеду, ман хуб шудааст гуфта ваъда кардам, тамом. Дигар ба хотири ягон чизи дигар не, бовар кунед. Ана ки боз пагоҳ як марду номард, як касу нокас нагӯяд, ки ту ваъда кардиву накардӣ. Ба ҳамин хотир ҳамун шаҳрвандоне, ки деҳаҳои навро муроҷиат карда истоданд, ки ба он деҳаву ба ин деҳа равед гуфта, деҳаҳое, ки мо ваъда накардаем, пешниҳод карда истоданд, мо ваъда надода истодаем, ки боз як тобистони дигар азоб накашем. Ба ҳамин хотир ҳамун деҳаҳое, ки ман ваъда кардагӣ ҳастам, тамом ки шуд, дигар баъд ба хоҳиши худам мебарам. Дигар ҳар куҷоро ваъда намекунам. Куҷо хостам мерам, нахостам намеравам дигар. Хайр, рафтем, сафара давом метиҳем. Ҳоле акун нав Масҷиди Мулло буромда истодам, то Ёвона пиёда пиёда, майда майда мерам акун, дигар илоҷ надорам. Ана, азизои дил, бо сарсониҳои зиёду зиёд аз даруни хору хорча, бурсу бурсча, бероҳиҳо гузаштан, омадам ба ана ҳамин ҷои баландӣ. Намедонам, ин говҳои Ёвон бошад ё говҳои Реват, намедонам. Ба фикрам, ин Реват. Чунки Ёвон набояд инҷо биёд. Ба ҳар ҳол ҳамин ҷо сарҳади байни кӯҳҳои Ёвон ва Ревад аст. Аз рӯи фаҳмишҳои ман ҳамон вақте ки аз кӯҳҳои Панҷрӯд мо баромада ба масҷиди Аҳмад омада будем, ҳама ки Ризолиддин гуфта буданд, ки инҷоҳо кӯҳҳои Ревад. Ба ҳар ҳол ман замин тақсимкун нестам, ҳеҷ чиз нестам, як сайёҳи холӣ ҳастаму халос. Ба ҳар ҳол аз ҳамин ҷо хайру хуш мекунам бо мардуми сарбаланду меҳмондӯсту меҳнативу заҳматии деҳаи Ревад. Ҳозир соати 7 аз хона баромада будам, ё 7 буд, 7:30 буд. Айни ҳол соат 12 аст, 11:59 аст. Ҳоло ҳам ман дар ҳамин территорияи Ревад гаштагем. Рӯз обед шуд, намедонам кай Ёвон мефуром ба ин кӯҳу кӯҳпора, роҳро намедонам. Ба ҳар ҳол ман як илоҷ карда ёфта меравам. Панотон ба худо, мардуми сарбаланди Ревад. Ман албатта медонам, ки шумо ҳама якояки шумо медонед, ки наворбардор ҳастам, аксбардор, дар тӯю маъракаҳо, дар ҷашнвораҳои мактабӣ хизмат мекунам. Рафту агар гуфта намешавад, ягон шахсое бошанд, ки аз Ревад ҳастанду ба дигар минтақаҳо зиндагиву сукунаткунӣ рафтагӣ ҳастанд, кӯч бастагӣ ҳастанд, намедонам, Зафаробод, Душанбе, Хуҷанд, тарафҳои Кӯлоб, куҷо ҳар куҷое бошед, сиҳат саломат бошед. Дониста бошед, ки наворбардор ҳастам, аксбардор ҳастам. Агар мешавад, ки аз ватанҳои бобогиву аҷдодии худ арӯс меберед ё ин ки тӯй мекунед, тамошо мекунед, ҳатман занг занед, мо дар хизмати шумо тайёр ҳастем. Ва ассалому алайкум мегӯям ба мардуми сарбаланди Ёвони шариф. Ёвон як деҳае ҳаст, ки аз бисёр деҳаҳо фаромада рафтагӣ ҳастанд, мардуми аслии худаш ҳам ҳаст. Ман як устоди азиза хоҳиш карда будам, ки дар масъалаи Ёвон як маълумотномаи хурд акак нависта диҳед, намедонам тайёр кардан ё не. Агар кардан, пешкаши шумо мегардонам. Наворои мо пайгир бошед. Мо сарсари ҳамин кӯҳ ба кӯҳи Ревад, навакак аз кӯҳҳои Ревад баромадам, сарсари кӯҳҳои Ревад ба деҳаи Ёвон мефароям. Ман ваъда карда будам, ки аз кӯҳҳои Ревад ки баромадам, ба масҷиди Аҳмад меравам. Агар мо метавонистам он тараф камакаки дигар буром, мешуд масҷиди Аҳмад рафтан. Аз сабаби оне ки рӯзе ки сайри кӯҳҳои Панҷрӯд кардем, мо аз боло омада масҷиди Аҳмада навор кардем, зиёрат кардем. Ана вақте ки аз Панҷрӯд баромадем, шахи анаминҷо бишиста дам гирифтем, баъд кити Парвиз хулоса буровардему, баъд омадем пишти анамин дӯнгалии масҷиди Аҳмад аст. Мана чӣ хеле гуфта будем дар ҳамон ҷо, ки пуштаки ҳамин тепаги Ревад аст. Мана Ревад, бародари азиз, мана Ревад. Дар ана ҳамон вақт гуфта будем, ки ҳамин ҷо Ревад аст. Мана Ревад, поинак мефуред Ревад. Рафтем, раҳсипор мешавем ба сӯи Ёвон. Инҷа оволи дигар будааст. Ин ҳамин Ревад неки. Ин ҳамин Ревад. Ана ҳамун дидед, ана испинае ки динама омда будам. Испина ҳаминҷо ҳам ту фуромдему та куҷои инҷа кити та ғазима мегӯям. Баъдан бадани ҳамин ана ҳаминҷо рафту фуромдум, ба қадқади сӯ омда будам. Испина.